инҷода ҳама призора мо дуровардагием бародаро, ҳар каса ҳар хел приз меғалтам. Бародаро мо аксияи мо шарифи Рамазон мона сар додем. Инаи падарко ҳамаш барои шумо ҳай бепул бародарои азиз. Ина ҳуйкн нишон буде ки чӣ ҳастай. Скутерҳои фирмаи Eskimo бародаро бурой намон омада расидан. Размерои 16 мешава бародаро. Шумо метонад шумо да плитаи сенсорни бағалта метонад инаи тифал бағалтаҳо набори корча метонад инаи мошинчаҳои детски бағалта ҷои секретни дора. Маҳкам мекунем балоншайнам хеле як рук то метиҳем. Ина полни замок мешава ҳеҷ кас ҳайкада наметавонад магазин. 4 та аккумулятори 4812 дора дӯстони азиз ки ина хеле аккумулятори A+ оригинал. ҳанӯз як чира пусидани будам зарядш як пул карданда чанд қа мегардад? Бозорҷоно мо доставка дорем. Шумо агар дар Тоҷикистон ҳам ки набошем, мо тамоми ҷо доставка бесплатна роҳӣ мекунем. То шаҳр ноётона фақат ай мошино қабул мекунанд боро. ба канали Нарх ТЖ обуна шуда ҳар рӯз нархи бозор кати шинос шав. Нарх ТЖ. Салому алайкум подписчикои Нарх ТЖ. Бародаро мо аксияи мо шарифи Рамазон мона сар додем. Инаи падарко ҳамаш барои шумо ҳай бепул бародарои азиз. ҳар як таи шумо метавонед ки соҳиби плитаи сенсорни набори корча чойҷӯшонак шавен, блендери бош ҳастай, инаиҷа мошинчаҳои детски ҳастай. Шумо метавонед соҳиби инамиҳо бепул шавед бародарои азиз. ҳозир ҳамаша подробна мефаҳмонем ки чӣ хел. Скутерҳои фирмаи Eskimo бародаро бурой намон омада расидан. Размерои 16 мешава бародаро. ҳамаш нав пачка ина хеле клёнка печ, клёнкаҳои заводаш кати дӯстони азиз. ё бародаро размерои 16 мешаванд, дискҳои алюминтӣ кати. Ана крилошам бародарҷоно оҳанӣ мешава. Сад намешкана ягон ваям боша, крило оҳани тоза ҳай. Ана размери 16 мотори 500 ваттаи медиум мешава бародарҷоно. Ана 1 сол гарантии мотораш да бародарҷонои азиз. Гарантия метем мотораш да. Ана комплектш да чӣ дора и бародаро? Дута пул дора, дута пулти дистансиони дора ки пул кати айдурӣ заводид мекунем. Заводид меша. Мемра бо сигнализатсиярам дора, дута пул дора бародаро. Баъд дута калити зажигани дора ки ба калитам заводид мекунӣ мекшиша. Баъд дутаи дига бародарҷоно замок дора, дута калити замок дора ки инаи пушташ ҷои секретни дора. Маҳкам мекунем балоншайнам хеле як рук то метиҳем. Ина полни замок мешава ҳеҷ кас ҳайкада наметавонад. Магазин медрой, масҷид медрой. Бехавотирӣ маҳкамаш мекунем бародарҷоно. Ана ин размери 16 мешава дӯстони азиз. Дискҳои алюминтӣ мешава, пакчикҳои бескамерни. Ана 4 та амортизатор дора. 4 та амортизатор, поворотник пеши қафо дора. Сигнал, фарои LED кати мешаванд ё бародаро, фарои LED дора, подсветка даргирон меша, сабати оҳанӣ. Баъд комплектшда дӯстони азиз як та оина дора. Ҷода баъд мечаспонен оинаҳоша, бо видиш ба зеби баъд мешава. Комплектшда коробкада оина меояд дута. Ана инаи зарядмонакша дӯстони азиз, инаи зарядмонакш мешава комплектшда. Баъд педалам дора, ногуфта намонад ки инаи педалоша дӯстони азиз. Метавонед ки педалоша дар инаи ҷо бичаспонен. ҳар ду педалша, педал катиам ҳайкада мешава ира. Зарядш тамом шава мақсад ранги велик. Бале, зарядш тамом мешава. Ранги велик ҳайкада мегириша бо. Ва дальше мерем. И 4 та аккумулятори 4812 дора дӯстони азиз ки ина хеле аккумулятори A+ оригиналай. Баъд иҷа предохранителам дора. Мана предохранител дора. Агар ягон вайши предохранителша алиш мекунӣ бо. 4 та нам хеле аккумулятори A+ оригинал дора. Инаиҷа бародаро ҷои зарядмонакш мешава. Инаиҷада мебардорем, инҷа зарядмонакша мезанем. Зарядш мемонем. Иҷа боша бародаро як та пассажир ба ҳазир мегиред мерен. Ношка қафо дора ки намеғалта, айпарашам ношка дора. Иҷа удобна почамонак дора ки қад рост мешава. Ба ҳазир мешинен, ҳай мекунен. Баъд нагуфта намонад ки и ай синфи ҳами д3 то мусафедора метавонад ба ҳазир ҳай кунанд. Бе проблема любой ҷо мераванд. Ида ягон права, ягон чиз дар кор нест дӯстони азиз. Метавонед ба дили пир заказ кунед. Касе ки заказ мекунад бародарои азиз, як та туҳфа метиҳем. ҳозир мефаҳмонем ки чӣ хел туҳфа мегирад. Ана акаҷон ҳозир як чира пусидани будам зарядш як пул карданда чанд қа мегардад? Ин заряди бародарҷон айси то 50 километр вобаста ба раҳ. Агар дар трасса ҳай кунӣ то 50 километр мегарди. Хай раҳҳои безебда агар бор бигирӣ ё пассажир бигирӣ мумкин 30-35 то 40 километр ба ҳазир гарди. Раҳҳои кӯча безебда, трасса то 50 километр. Ана дар экранш менависанд зарядшон. Ина иҷа бародарҷон нигоҳ ки 4 та батарея дорад. 4 та батарея уро ин зарядша нишон метиҳад.
اینجا ولتی اکومولاتور نشون میتیا و اینجا وقتی های کردن اینجا نشون میتیا برادر ایروی چند رفته سی نگاه کن ایروی چند میره؟ ماکسیمال اسکورسش ایروی 55 میره. سه اسکورس داره این هست اسکورسش برادر جون یا که автомат که او سونا کلو بول کس های کردن میتونن یکم دوم سوم سه اسکورس داره دو تا ترمز داره برادر عزیز این ای фарош дальний ближний и кнопкой поворотник میشه این سیگنال заряд мемониша 30 дирам мехра бародар бисёр света намегира и 30 дирам 30 дирам ай бародар ҷон هیچ ҳеҷ نمیخوره. лаш ба 12 ҳай заряд монакаш 30 дирам як бор заряд мемонӣ 30 дирам баъд экономични яъне нашод запчастиша запчастиш тамоми ҷода ҳастай бозорои душанбе дар бозорои шаҳри ноҳиёда ҳастай бепарво запчасти арзонай бародаро мо ҳамин соат аз 3 солай фаъолият кардесем тамоми запчастиш ҳаст арзонай запчастошам با پرایم در کره خیدم ида бародар права дар кор нестай бародарҷон ин мотори И500 вата мешавад ягон документ дар кор нестай метавонӣ озод ҳайкунӣ бигардӣ дӯстони азиз фирма СК размери 16-ра нархиш 3200 сомон буд ҳозир аксия кардим бахшида ба мо шарифи рамазон 2800 сомон доставка тамоми шаҳри ноҳиёр ройгонай бародаре ки моро айғарибӣ мебинен бодроем ба дили пир заказ кунем тамоми шаҳри ноҳиёи тоҷикистон бесплатна доставка роитон мекунем ай такси мефуроранд чихолои заводшам мекунанд ай балнош фақат ҳай мекунанд ва бародарои азиз мо барои шумо ин падаркакҳои бепул тайёр кардагием ҳозир мефаҳмонамтона ки чӣ хел соҳиби ё мешем бародарҷоно ҳозир ман тарзи призора соҳиб шудана нишон метиҳам шумо чӣ хел соҳиби призо мешем инҷа ҳар хела призои бародарҷонои ман я плитаи сенсорни ҳастай тифали бош ҳастай ина инҷа бародарҷоно наборои корча ҳастай ана инҷа инаи блендери бош ҳастай дӯстони азиз ҳар хела падаркаҳо ҳастай инҷа ё ҳамаш барои шумо бародарҷоно ё бепулай якта скутер харидорӣ кардӣ и бепул қатъи скутере доставка роӣ мекунем мошинчаи детский ҳастай дӯстони азиз ҳозир ман нишонтон метавам биё додарҷон ин инҷа ҳама призора мо дуровардагием бародаро ҳар каса ҳар хел приз меғалта толте дастаи шо як дона любой таша бубро ина ҳуй кун нишон буде ки чӣ ҳастай блендер бош ина бародарҷон инами хел ҳамаша касе ки мехара худаш дар ҳамин ҷа боша худаш мегира агар худаш набоша мо худмон видеовизов кати ватсап кати гап мезанем рамой ба видео мебурем нишонаш метиҳем чӣ инами блендери бош инами бародарҷонои азиз любой чиай майда мекуна вашарезка гӯшт фарш мекуна тамоми чиз качествои зур доранд ё метавонад соҳиби инаи падаркоҳо шаванд метавонад шумо дар плитаи сенсорни биғалта метавонад инаи тифал биғалтаҳо набори корча метавонад инаи мошинчаҳои детский биғалтатона инҷа ҳар хелай бардора ай тақдиртон мебиненда касида ки чизе биғалта дӯстони азиз бародарои ғарибион медонам бисёр заказ мекунанд ай давлатҳо ай ҳар гуна давлатҳо ҳастай ҳар шаҳри ноҳиё ай мо тӯли 3 солае ки бародаро фаъолият кардесем ҳамин соҳада шуморо метавонем дӯстони азиз ай ҷое ки набошем дар ҷои дунё набошем номерои ватсапи мо дар рӯи экран ай бародарҷоно мо доставка дорем шумо агар дар тоҷикистонам ки набошем мо тамоми ҷо доставка бесплатна роӣ мекунем то шаҳри ноҳиётона фақат ай мошино қабул мекунанд боро ва дӯстони азиз нагуфта намонам ки аксияи мо то иди рамазона давом мекуна касе ки баъди иди рамазон харидорӣ мекуна бепадарка то иди рамазона бародарҷоно ҳар як касе харидорӣ мекуна якта падарка соҳиб мешавад бепул бародарҷоно номерон дар болои экран ай ватсап дар бидроен бинависен занг бизанед дӯстони азиз нагуфта намонад доставкатона давоми як рӯза равон мекунам бидроен ватсап дар рӯи экран ай муроҷиат кунед бинависен занг бизанед қатитон ман лична худам суҳбат мекунам ҷавобтон метиҳам заказтона қабул мекунам бародари азиз боқӣ саломати сарбаланд бошед дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат